салом алейкум. Як қиссаи навбатӣ нақл мекунем аз ҳаёти дута дугона. Якаш нигора, якаш ситора. Чандин соло меша ҳамдигара намебинанд, як рӯз бо ҳамдигар во мехӯранд. Дигар ай хурсандиро намедонанд чӣ кор кунанд. Даррав як кафешка меранд, мешинанд, хайба қисса сар меша ай дугонаҳо. Қане ситора нақл ку зиндагиҳо чӣ хела, биё мо зиндагӣ оре шавҳарам баъди надидан мон дигар шавҳар кардам, соҳиби ду кӯдак шудам. хайвали шавҳарҳои ҳозира чӣ хеланд? ҳамун кайф истифошона кардан, кӯдакҳоро мепартоянд, дигар меран қифои кадом бутеда биҷо мешаванд, дигар намеӯшонанд. Ба ту чӣ хеле нигора? Зиндагиҳои худут чӣ хела? Зиндагиҳои ман ҳамун хел. На хорум, на здор. Инами бега меомам инами кафе. Ягон мардаки фасона вибират мекунам. Мегирам хона мебурам. Пешай хона рафтан гӯш кӯ нигора. Ситора. Пешай хона рафтан мардака мегирам бо ягон магазин мебурам. Полни пакетҳо да харид мекунем. Мебарам хона даромадем. Сразу медонӣ ма чӣ хедис мекунам. Пам пулша мегирам. Мегум хайми хурдан чӣ хурдан? Шикамон сера биё хайба мехирем, акафои корубор мешем. Специально ти диванам да кнопка мондагиём. Вақте мардаки бегона хитори диван мерем, хай худат медонӣ ку. Ситора ҷон хони ма якум этаждай. Ҳамун ти диванда специально кнопка мондагиём ки ҳамитори диван буромди звонок меша. Мегум во шавҳари мо омад. Телевизор ҳуй мекунам, через телевизор мехеза бур мера. Ҳам соҳиби пул мешам, ҳам соҳиби хӯрока. О нигораҷон, хаймам ку ҳамин советҳо эҳтиё кунам. Даррав меои хонаш дову дастгам мекунам, хулоса калта кӯтои гап. Электрик файро мекунам, ти диванда кнопка мемона. Айбан 2 сол мегузара карочи. Бо як рӯз во мехӯранд. Икара ситора ҳама зиқай ки сарш вайрон ҳама хуидаки. Дугонаҷон чо карди? Ҳозирам ҳама хезиқи ку. Хок бар сари ту воре дугона. Чӣ гап шуд охе? Чӣ гап шуд? Ман ҳамун гуфтагӯи тия кардам. Ҳамара электрик овардам, хонам дам. Тариқата медонӣ ки хонаи ман якум этажай. Дар омадам як ресторан, як мардаки фасона вибират кардам. Омадем магазин хариду парид кардем, ҳамара қоидавӣ кардем. Омадем хона пул мулша гирифтам. Гуфтам хай ҳамин хӯрока боша, хай ба мехӯрем, охи биё ақифои кор шем. Бор омадем тори диван. Звонок ямахом садо дод. Ма гуфтам хеки шавҳари мо омад. Баъд чӣ гап шуд? Ба тамом ӯ мардак ай тарса шал шудай. Ина 2 сол шуд ай дивани ман намехеза. Гӯша мешувам, қошиқ хати авқот метумша. Айҳо, ҳолут бад ку. Ба чӣ хел меша ку? Дар ҳамин 2 сол якум бор дини як сухан кард. Чӣ сухан кард дугонаҷон? Чӣ сухан кард? Айти фикр менам нигоҳ кард. Гуфт худозада ку ҳамун шуд охи.